бардоро навор кардастем ай скутер бозори ҳоҷи шариф скутери дайлем 5500 муомила дора бардоро 5300 бозор кардастем. Солуш чанд аст солуш? Солуш 17 ҳай бардор. Ямда соҳибиш нест бардорам. Бахваттарша. Ина бардоро. Яки дигар дайлем тоза. Солуш 11 будаст. Овозоша гӯшкине. Нақша 6000 мега муомила дорад. 6000 арзу мешавад. чанд кат харидоро? 5600 5600 5500 бозор кардааст бародаро. ҳозирашта додагӣ нест. бародаро ина мотоциклчаи спортивни 9000 сомон нархаш бо арзон мешавад. ише боби 150 куба будаст бардор. 9000 сомон спортивни детский 150 куба. Ина як дига мотоцикли девунагӣ. Что тамошо кунем? Фирма Ирбис бардоро. Беҳад мотоцикли бақувватаи. Нархша 3000 мега бардоро муомила дорад. Дар бозори ҳоҷи шарифа шаҳри Пурвонтеппа. Яъни ҳозира шаҳри Бохтар. Фирмаи Ирбис.